дар аввалин иштироки хеш дар қаҳрамонии ҷаҳон варзишгарони риштаи кураши тоҷикистон бо дастоварди назаррас ба ватан баргаштанд. бо ибтикори роҳбарияти тозаинтихоби федератсияи кураши кишвар 7 паҳлавон озими ашқобод карда шуданд ки 4 тан аз онҳо Хуршед Маҷидов, Хайрандеш Муродзода, Фирдавс Насимов ва Муслимбек Каримов ба гирифтани нишони биринҷӣ даст ёфтанд. шоми гузашта ин варзишгарон ба ватан баргаштанд. Хайрандеш Муродзода баъди касби медали биринҷии чемпионати Осиё ва ба даст овардани медали биринҷии бозиҳои осиёӣ дар қаҳрамонии ҷаҳон ҳам сеюм шуд. ҳамчунин бори аввал дар таърихи варзиши меҳан 3 тан аз доварони мо дар ин қаҳрамонии ҷаҳон рақобатҳоро қазоват карданд ки боиси ифтихори тоҷику тоҷикистониён мебошад. ман дар чемпионати Осиё сазовори медали биринҷӣ шудам ва дар бозиҳои осиёиам сазовори медали биринҷӣ шудам ва машқҳои дастаҷамонаро хеле зиёд кардем, кӯшиши зиёд кардем ва барои медали тилло рафтам ва аммо нашуд ва аз ҳарифи узбек худ баъд аз сеюм сухбатка шикаст хӯрдам ва сазовори медали биринҷӣ шудам дар қаҳрамонии ҷаҳон. дар ҳар як мусобиқае меравем мо бо ҳарифони пурқуввати худ эронию узбек вомехӯрем ва сеюм бор аст ки ман аз ҳарифи эронии худ дуюм бор аз ҳарифи эронии худу якум бор аз узбек шикаст хӯрдам ва 3 нишони биринҷӣ гирифтам ва дар оянда мехоҳам кӯшиши худро зиёд кунам ва сазовори медали тилло шавам. ташаккури зиёд ба ҳамаи мардуми тоҷик ки ба ин вақти шаб нигоҳ накарда барои пешвози мо варзишгарон омаданд. миннатдории худро ба онҳо баён мекунем. мусобиқот дар сатҳи олӣ баргузор гашт. зиёда аз 54 давлати дунё дар ин мусобиқот иштирок намуданд ва ман дар вохӯрии аввал тавонистам намояндаи қирғизистон Бекболот Токтогонов ки чемпиони ҷаҳони куштини самбо дар соли 2022 ӯро мағлуб намуда, дар даври дигар намояндаи Доминиканро дар дақиқаҳои аввали озмоӣ мағлуб намудам. дар вохӯрии ниманиҳоӣ бошад аз намояндаи Эрон мағлуб гардида сазовори медали биринҷии ин мусобиқот гаштам. боиси ифтихор аст ман дар мусобиқоти гузашта яъне чемпионати ҷаҳон сазовори медали биринҷӣ гаштам, аммо ин охири кор нест. ҷоизаҳо ва қаҳрамониҳо дар пешанд. хушбахтона бори аввал аст ки ман дар чемпионати ҷаҳон оид ба кураш ки санаҳои 23 ва 28 ноябр дар шаҳри Ашқободи ҷумҳурии Туркменистон баргузор гашт. ман ҳамчун ба сифати таҷрибаомӯз ба он ҷо сафарбар гаштам ва хушбахтона мо тӯли 3 рӯз дар он ҷо сифати таҷрибаомӯз дар он ҷо таҷриба гирифтем ва баъдан дар баҳои баланд мо ин таҷрибаомӯзи моро гузарондем ва рохати мо ба чемпионати ҷаҳон моро иҷоза доданд.